Марамат срочна фурӯшии Opel Astra J 2001 бензини холӣ, мотор инжектор. Дӯстон азиз, мошина ҳамаи намуд чӯш кор мекунад. Кондиционер, дӯстон азиз, печкаш, тонировкаш 2 моҳи дигар, ҳуҷҷатош 4 моҳи дигар. Мошина мегӯяд як дасткаштаги 2001 мотор, дӯстони азиз, бензини холӣ. Мошина мегӯяд идеални состояния. Дӯстони азиз, мошина қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 66 000 сомон. Шумо гуфтаед, боз муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Срочна пул дар кори хачона мегӯяд, мақсад ки хариб мегӯяд 85 галилеги хай Astra J ё зури зур шуд, мақсад 2006 сол. Хадавош мегӯяд нав кадаги коробка, моторш мегӯяд гарантия бе ягон расход, дӯстони азиз. Мақсад ки балонош мегӯяд пачка задаги аст. Ҳолаташ мегӯяд беҳтарини бадай. Мошина дар шаҳри Душанбе 2001 бензин. Хоб мақсад ки набо занг занед маълумоти пурраша гиред. Дар шаҳри Душанбе нархи мошина чӣ хеле гуфтум 66 000 сомон аст. Муомилаи хуб дошта. Касоне ки дар кор ҳастед, ин маромат занг занед.